алейкум дӯстони азиз. Дар дукони Парвиз бори нав омадагай жаткора 85 оптоиш кадагай маташ беҳад пахтаи тоза рангошон бисёрай 85 оптомшай дона 90 сомона вибрш беҳад бисёрай васаи хеле 100% пахта астай 105 оптоишай 110 донаша ира дар хеҷо то 200 сомона мефурӯшанд рангошон бисёрай касе ки бо заказ кардане дар WhatsApp шон аст суратошон адани тоқа роитон мекунанд хеле борош ҳаста ина бо диққат тамошо кунед ё ҳамаш бори навай тамошо кунед ҳамаш бори навай касе ки ай пеш меояд марҳамат касе ки омада наметавонад дар WhatsApp нависанд ина ёша 120 оптои наша 120 оптоиша донаш 5 сом 10 сом фарқ мекунад ин бори ки 250 сом буданд 4 та наволочка доранд 170 нархи оптоиша распродажа нархи распродажаш қайб нархи хитоя ина ёш қариб 300 сомон буданд 200 сомон ина рангош бисёрай тамошо кунед бо диққат рангошон бисёрай бо дар дукон сарчоқ ҳам ҳастанд сарчоқҳо ҳар хеле касе ки метавонад биён аз пеш бинед сарчоқҳошон бисёр бо кушода нишонтон метем сарчоқҳошон тамошо кунед дӯстон беҳад маташ мулоима хишрӯай рангошон бисёрай адёлам доранд адёлорам распродажа кардагианд дар дукон ҳамаи чи ҳастаи хеле моделорам ҳастаи хеле барои арӯсо бисёр мекунанд хеле чизорам ҳаст адёло распродажа дастархонии новинка доранд 120 то 330 сомон касе ки заказ кардане гирифтане суратошон дар личкатон рӯй мекунанд адресшон пажарка 4 қатор дасти рост пажарка ки дар омади дасти рост мегарди 4 қатор рост меояд дукони Парвиз номерои телефоншон номерои WhatsAppша дар болои экран менависанд касе заказ кунад марҳамат дӯстон лайк подписатра фаромӯш накунед пешакиаматонда раҳмат.